дар пайи сафари расмии Александр Лукашенко, раиси ҷумҳури Беларус ба Душанбе, байни Беларус ва Тоҷикистон якчанд созишнома дар бахши тиҷорат, мубориза бо фасодкорӣ, сиёсати ҷавонон, сайёҳӣ, тиб ва барномаи ҳамкориҳои дарозмуддат ба тасвиб расид. раиси ҷумҳури Беларус гуфт, танҳо дар рӯзи аввали дидору мулоқоти соҳибкорони ду кишвар миёни онҳо дар ҳаҷми бештар аз $50 миллион созишномаҳо ба тасвиб расидааст. инро ҳамчун созишномаву қарордодҳои тиҷоратӣ ба тасвиб расида таъид мекунад. иҷрои муваффақонаи тарҳи муштараки тавлиди техникаҳои кишоварзии Беларус дар шаҳри Ҳисор қадами аввал дар роҳи саноатисозӣ ва рушди саноати Тоҷикистон дар асоси пешрафти мо мебошад. эмомалӣ раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон пас аз дидору мулоқот бо ҳамтои белоруси худ гуфт, табодули молу коло миёни ин ду кишвар дар ҳоли афзоиши қобили мулоҳиза аст. мо аз раванди рушди табодули молу коло таъкид кардем, ки ҳаҷми он дар 8 моҳи соли ҷорӣ нисбат ба 8 моҳи соли гузашта 1.5 баробар афзоиш ёфтааст. дар ҳошияи сафари расмии раиси ҷумҳури Беларус ба Тоҷикистон намоишгоҳи молу маҳсулоти ин кишвар баргузор шуд. В рамках проведения выставки также был бизнес-форум. дар чаҳорчӯби намоишгоҳ ҳамчунин форуми тиҷоратӣ баргузор шуд, ки қисмати бузурги тоҷирони Беларус ва Тоҷикистонро ҷамъоварӣ намуд. аз ҷониби Беларус ширкатҳои саноати вазнин ва хӯрока пешниҳод гардид. ин ҳама ба рушд ва ҳамкориҳои дарозмуддат мусоидат мекунад. Действовать нашему развитию и долгосрочному сотрудничеству. таҳлилгарони тоҷик ҳадафи сафари ҳайати Беларус бо раҳбарии раиси ҷумҳур Александр Лукашенко ба Тоҷикистонро дар сояи таҳримҳои Ғарб ба намоиш гузоштани рушди ҳамкорӣ бо кишварҳои дӯст ва пайдо кардани бозорҳои нав барои молу маҳсулоти таҳримшудааш медонанд. як гӯем агар сафари имиҷсозӣ буд, чун он миқдори шартномаҳое ки бо Тоҷикистон бастанд дар ҳудуди баъзеҳо гуфтанд 46 миллион, баъзеҳо гуфтанд 80 миллион, дар ҳудуди 80 миллион ҳам бошад. агар он барои чунин як сафари расмӣ ҳеҷ аст. таҳлилгарони дигар бар инанд, ки Тоҷикистон иқтисоди бузург надорад ва тиҷораташ ҳам бо Беларус чандон бузург нест ва кишварҳои Ғарб намехоҳанд ба Тоҷикистон ҳам барои ҳамкорӣ бо Беларус таҳримҳо ҷорӣ кунанд. ба гуфтаи онҳо, пас аз таҳримҳо иқтисоди худи Беларус дар вазъи чандон хубе қарор надорад ва Лукашенко маҷбур шуд сиёсаташро бознигарӣ ва ҳамкориҳояшро бо кишварҳои хурд тақвият диҳад. таъсир асон, чунки бевосита бозор шуд, ки ба Россия наздиктар шавад. барои вай роҳи гурез нест, чунки интихобот гузаштан, гузародан дар кор, барои мухолифин фазо додан дар кор, ки вай ҳаргиз розӣ намешуд, ки вай ҳукуматро аз даст медиҳад. соли гузаштаи 2021 табодули молу коло миёни Тоҷикистон ва Русия $126 миллион будааст. ҳаҷми асосии гардиши мол миёни ин ду кишвар ба воридоти молу маҳсулоти Беларус ба Тоҷикистон рост меояд.